Салом дӯстон, баъди видеое ки дар бораи конкурскунои машини када будам, ман дар як дунё конкурскуно занг зада таҳдид карданд ва ё мехостанд ки ман видеора удалит кунам. Ҳатто дар шиносои ман занг зада таҳдид карданд. Кадаме буд конкурс, тан буд чихешид вақти шумо гап зади назади. Маро огражат дора ки срочно зангам зав кие ки маро тарикадаги. Ин конкурскуно мехоҳанд ки ҳақиқата ҳеҷ ка нафаҳмам. Ай ҳамин сабаб ман тасмим гирифтам ки ҳатмӣ ай дар бораи ин машинико видео кунам, то ки шумо дар фиреби ин шайтоно нағалтен. Баъди ҳамон видео ман дар бисёр бародарон навистам. 35,000 парсладум 5,000 монанда уҷи полни атсабора ҷавоб наметавам чӣ вақт сабаш киштаги акай вообще полни машина ка акай машини ки суратош дар худам рӯй кардаги да чида бурдаги да само тиҷа фурӯшидай машина ка полни ватсап аст масад моро дар канали Муҳаммад ТВ партов ки масад 30,000 рубл мепартов як машин падарка Opel 30,000 партовтум. Ҳамаша як схема қати фиреб кардагиам. ҳатман видеора то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам баъди ин видео фикрои шумо оиди конкурсо дига мешавад. моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад. дар ин моҳи муборак шанси беҳтаринае ки билетхарира яъне қиморбозира бас кунем, пуломона бефоиз хона равон кунем тавассути Т-банк. бародарои ғариб шахсан худам пулома через Т-банк хона равон мекунам ва шумодам тавсия метам. ганда удобне ва плюсҳои калон дорад. ройгон корти дебитии Blackро аз Т-банк дархост кунед то дари хонатона меорам. бо ин кор шумо метавонед интиқоли мусоиди байналмилалиро бе комиссия истифода баред. бо дархости ин кор ба шумо зарур нест ки ба бонк равед ва дар навбат истед. пулро мустақиман тавассути барнома фиристед. гиранда пулро дар як лаҳза ба корт бо арзи миллӣ бо нархи одилона мегирад. шумо ҳеҷ комиссияи пинҳониро пардохт намекунед. махсусан пайвасти обунаи пурро муфид аст. бо он шумо метавонед дар як моҳ то 50,000 рубл бе комиссия интиқол диҳед. инчунин дар барнома метавон забони мусоидро интихоб кард. забонҳои русӣ, узбекӣ, тоҷикӣ ва қирғизӣ дастрасанд. хадамоти пуштибонӣ тавассути телефон ва чат низ бо забони модарӣ кор мекунанд. барои дархости корт лозим нест ки шаҳрвандии Русия, сабти ном ё ҳатто симкорти Русия дошта бошед. кортро метавон ба шумораи телефони хориҷӣ дархост кард ва онро дар Федератсияи Русия гирифт. танҳо дархост гузоред ва кортро ба шумо дар ҳама ҷои Русия мувофиқ ройгон мерасонанд. худи дархости корт низ ройгон аст. агар шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед, кортро метавонед дар шуъбаҳои банкҳои Шарик, Матин ва Эминсармоя дархост кунед. ба пайванди дар тавсиф буда гузаред. корти Blackро аз Тинкофф дархост кунед ва ба наздиконатон бе комиссия пул фиристед. ошкор ва нисбаташ бо дастрасии талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. номбурда бо номи Зафар Шоу дар шабакаи интернетии саҳифаи тарғиботии бозиҳои бурднок кушода давоми соли 2024 бо гузоштани тӯҳфаҳои пулӣ ва шоҳҷоиза воситаҳои нақлиёти гуногун тамға ба тақаллубкорӣ роҳ медиҳад. шаҳрвандон ба шаффофияти бозии бурднок бовар карда чипта харидорӣ карда бошанд ҳам назирзода бозии пешбинишударо нагузаронида маблағҳои аз фурӯши чипта тавассути ҳамёни электронӣ ба даст овардаашро ба манфиати шахсӣ сарф намудааст. ё фикр мекунанд ки дунё бедарвозаҳай? давидани гӯсола то каҳадон гуфтиянд. ака давомша бо диққат гӯш кунед. якум бозӣ ман яблокро ҷанбаст кардам, лекин боз қарзор мондам. ҳамин чиза тамом накардам, гуфтам ки қарз зиёд. дуюм бозӣ гузаронда қарз мепӯшам гуфта боз ташкил кардам. дар дуюм бозӣ дута мошини гиром мондам. лекин дар асл мошино харидагӣ набудам, ба мо тааллуқ надошт ва дар дуюм бозӣ ҳам билет нарафт. ҳамин қарз зиёд шуда бурафт. ман аз кирдори кардагим пушаймон ҳастам. қимор чизи хуб нест. манамо ҷазоша дида истодаем. чӣ хеле ки дар видеои якумгӣ гуфта будам, чӣ мешавад агар билетошон ба савдо наравад?
албатта ки конкурса сохта мекунанд ва ҳама пулора худшон мегиранд. Як бор фикр кунед, 50-60 ҳазор билет доранд, видеоҳошон 18 ҳазор просмотр зиёд намегирад. ҳамчунин милитсия муайян намуд ки гумонбаршуда бо мақсади дар бозиҳои бурдноки ташкил намудааш гузоштани воситаҳои нақлиёт бо роҳи фиреб ба боварии шаҳрвандон даромада воситаҳои нақлиётро тариқи насия ба даст оварда минбаъд маблағи мувофиқашударо қисман ё умуман пардохт накардааст ё он ки нақлиёти ба дигар касон тааллуқ доштаро саҳнасозӣ кардааст. Як чизи дигар ба боварӣ гуфта метавонам ки 99% конкурскуно мошинора аренда мегиранд. Дар видео ун мошинои қимате ки мебинен ба ёра даже соҳибош хабардор нестанд ки мошиношон дар конкурс мондагиянд. медонед то чӣ андоза ё хуни мардума мехӯранд. Дар ҳолате ки билетҳо ба савдо нарафт, конкурса сохта мекунанд. Ҳамин яъне ҳар ҳилаву найранқатӣ шиносову хеши таворошонда призора туғрӣ карда метаванд. агар ҳамихе фикр кунед, ман шуморо ҳозир зиқ мекунам. سلام علیکم برادر. بله مقصد چیه لازم پرتو ببینید پدر کمش پیروز بود لیتون همش بوزی میکنه. بازی هم کاسنا پرتو اگر کنمش بالا چه اتفاق پاس پرتو استوب شونه. انا پیش ای بوزی برادر میتونیم تا بوزی روز 25 من. من داد شنبه سیتی اگر کنمش بالا اگه تو زالو چپارتو تو اکثر استوب کنیم. ماشین 100% برادر یکم کام نداره. واتساپ است. مثلا ما را در کانال محمد تیوی پرتوفکی مثلا 30000 روبل میپرتو یک ماشین پدرکا اوپل 30000 پرتوفتم. نویسکی قبول تمام 3 ماه پیش بود. انا با چیشی با کانتر پاس با مثلا ماشین دیگه پرتوف انا BMW پرتوف 35000 خیلی اوشم گرفتیم مثلا جو سه کسیم باید ادگان نکسی پرتوف اوشم نی 105000 روبل شد با تلفن پرتوف خیلی مثلا بسیار قسم خورده بسیار چیکار در کانال محمد تیوی 40000 روبل мепартои мошин падарка гуфта ки масад они карта номерош ҳастан мошин да чи дидам ка мошина да наву чи сомонтиҷи мегам ку да сомонтиҷи мондагай мошина номерош гирифтам занг задам ва ка ки 5 сол шид мошин да симай мега у машин ко фребит карда га мега машин га ка тоҷи ки хидмона ка яъне ё шумо да менависанд ки 10-15 ҳазор сомон битен шумо 100% дар конкурс мошина бурд мекунед. дуруст фаҳмидем, мошине ки дигар одамо бо умед билет гирифтагиянд ва боварӣ доранд ки ҳамин мошинора бурд мекунанд. безебии кор ҳамидае ки ҳатто ҳамиҷадан фиреб кардагиянд. $35000 партсавдум 5000 монданда уҷи полни ватсабро ҷавоб наметавам шо ватсабаш киштага ака вообще полни машина ки ака мошини ки суратош да хадам рои кардага да чи да болдага да самотиҷа фурӯшида машина ка полни соҳиби ҳамон мақсад да самотиҷа номерош ондага гирифтем занг задам ай хуҷанда мега 5 сол машина да хидмат фребит кардага маса суратша гирифтам ондага пула ки гирифтан аввал ирӯз пага баъд умуман айрадар гум мешаванд. одамое ки билет гирифтан ай ино пулошон овда рафт болои и бачаҳои ғариба ба умед карда фиреб карданд. ба худо дилам ганда месӯза бародарои ғарибда. як бародар муроҷиат кард ки ҳамин намуд фиреб хӯрд. میدونم نمره تمام تنبتنی ابر قطعا گپ زدم که نمره تون بزنگ زدم نمیشه ولی اسپیس بیرون مکه واتساپ مو اپش ساکا تیموسی ابر کات گپ زدم اویده مثلا ببینم که اپش 35000 روبل پاس تاگیمش و اپش واتساپ جاکش تاگه جواب نمیده که ما бечора спецприём да ҳалти дай сум надора ки билет гира хона рава мега мошина надод ақаллан пили ҳами билет ма бигира хона бирам и конкурскун боша полни нест нобуд шудагай. дар шабакаҳои иҷтимоӣ рӯз то рӯз шикоятҳои мардум зиёд шудестай оиди конкурскунои мошенник. худо хоҳад бо ёрдами мову шумо ин намуд мошенникҳо кам мешаванд. агар мо хомӯш нашинем касоне ки дар фиреби ҳамин мошенникҳо ғалтидагиен метавонед ба душанбе полис муроҷиат кунед. ҳама арзу шикоятотона дар ватсап ва телеграм қабул мекунанд. дар бораи ҳаром буданшам гуфтан дар кор нест. ира ҳама 100% медонед. як чизи дигара аҳамият битем. ҳамаи ҳамин протсесси конкурс бе ягон назорат гузаронида мешавад. яъне конкурса фақат ҳамон блогер бо ёрдамчиёш мегузаронанд. ягон таимо намедонем ки чанд билет ҳамагӣ ҷамъ шудагиай. номи ҳамаи иштирокчиё дар лататрон то мехӯра ё не? ҳамаи призо да одамои ҳақиқӣ дода мешава ё не? ягон отчёт мо да пешниҳод намекунанд. савол ба одамое ки билет мехаранд.
чӣ шуморо водор мекунад ки ҳамин конкурсода бовар кунину билет бихарин? Дар комментария ҳатман нависен. Баъд бародарон ма дар як намуд менависен ки мегӯй ман ягон корманди давлатиам, кори шуморо буд мекунам. Ман як шаҳрванди оддиям, айдасти ма ҳамин видеокунӣ меояд халос. Вақте ки билет мегирен, пулотон месӯза ё фиребтон мекунанд, иҷода гунаҳгори асосии худи шумоин. Аввалаш ки ҳамин қиморай, ҳаромай. Дуюмаш и ки зудбовар нашавен. Дар интернет ҳазор намуд корои мошенникиай. Пешай оне ки тасмим мегирен, аввал дар бораш хонен, видеоҳоро тамошо кунен, пурсен. Инчунин метавонед саҳифаи мада обуна шавен, то ки огоҳ бошен ай ҳама намуди мошенникиву ҳилаву найранг. Чӣ хеле ки гуфтум дар саршавии видео, ма дар конкурскунос занг зада таҳдид карданд, то ки ма ин навора удалид кунам. Аҷоибии кор медонед дар чиай? Ин конкурскунора ман нагуфтам ки мошенникан ё ягон каса фиреб кардагианд. Дар ҳамун навор ман видеоҳои ҳамеёра ҳамчун барои фаҳмондани тамошобин истифода бурдум. Иҷода савол ба миён меояд, ай чӣ метарсида бошад нагане иё? Ку дар комментария нависен фикротона. Як таи дигаш Баҳром медиа, дилаш софай ку, дар видео 10 жалоб рӯй кадай. аз сабабе ки қоидаҳои YouTube риоя шуда буд, видеора удалид накард YouTube. Як чизи аҷоиби дигарро нақлтон кунам. Як нафар мада ҳамкорӣ пешниҳод кард. Ҳамкорие ки мада даромади хуб меёрад, лекин чанд касо пулошона айдаст метад. Брат, мы тут не собираемся никого наебывать. Если ты рекламировать будешь нас, наш видеоролик, мы создадим видеоролик рядом с машинами, нашими машинами, не арендованными. А тебя просто выложить это к себе в канал. Бада пешниҳод карданд ки якҷоя конкурс кунем. 20% айфоидаи конкурс мада мерава бо болои и плюс реклама. Метонистам дар як ҳафта пули як мошинчара ба ҳазур кор кунам. Приедешь, брат, все мы с тобой обдумаем, поговорим. Вот я тебе не знаю, что отправить. Вот, допустим. ӯ бача пешниҳод кард ки конкурси честни мегзаронем. Ҳамчун одаме ки видеои ами конкурскунои мошенника мекунад, ту шоҳиди ҳамаш мешавӣ ки чӣ хел честни мегзара. Маълумае ки агар якҷоя конкурса мекардем, и як анонс мешуд ва бисёриҳо бовар мекарданд. Главное провести этот розыгрыш, то есть честно. Но мы это сможем сделать. Если ты вот поможешь, мы тебе нормально поможем. Лекин гап дар честни буданаш нест, бародаро. ҳамин азарт вобастагии сахт дорад. одама наркоман мекунад. Шӯхӣ нафаҳмед. Лудамания гуфтани як чиз ҳаст. Агар интересни бошатон, дар YouTube бисёр видеоҳо ҳаст, даромада тамошо кунед. ба ҷо намекунам, шайтон ғизғизам кард ки бикӯ. Лекин бародарон, ман намехом барои пул обурума резонам. Намехом ҳамватанои худма фиреб кунам. аввалин дараҷа мехом дар пеши аудиторияи худам честни бошам. ман худма ягон тифли бегуноҳ намегирам. 5-6 сол пеш ман худам ҳамеёра реклама карда будам. албатта ки ёш будем. фикри оқибатша накарда реклама кардем. ба гузашта салавот гуфтиянд. акнун оқибати ин корора медонам ва мехоҳам ки дигарорам хабардор бошанд. бародаро, дастгирии шумо и дар видео лайк мондан, як комментария карданай. шумо дар и бепулай, зато ман дар мотиватсия мешавад ки ин намуд видеоҳоро барои шумо бисёртар кунам. ҳар як комменти шуморо мехонам. ба худо гапҳои ганда хуб менависем. хирсанд мешавам. падару модари ма комментариҳои маро мехонанд, хирсанд мешаванд. гуфти гапҳо барои ҳамаш як ҷаҳон ташаккур. дар бораи чӣ бисёртар мехоҳед видео кунам? дар комментария ҳатман нависен. кӯшиш мекунам ки бирорумшон. ба ҳамин тамом сарбаланду хонаобод бошем.